ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчико ҳама каса созен хубен. Далер ҳастем мисли ҳар вақта дар хизмати шумо. 9 сентябр истиқлолият муборак ба ҳамаи шумо дӯстони азиз. Якчанд дона мошинои беҳтарин аз ҳар як нуқтаи Tojikiston қабул кардем барои шумо. Opel ҳастанд, Mercedes-о, Toyota, Nexia, Matiz-о, Leganzer, Lacetti, Audi, BMW ва дигар мошино тамошо кунед. мақбул мешавад бачаҳои азиз. рӯи хотири меҳнатҳо лайкҳоро монен чанд қадам метавонед лайк монен, комментарияи беҳтарин ҳастен, ба канали мо подписатсия кунем. Подписатсия вақте ки навор кардем шумо да хабараш меравад ки мо навори нав кардем бачаҳои азиз. хона ва замини квартира, техника, аппарат мошино боша дар ин васайт экрамдор роиш кунед. иншоалло рекламаш мекунем, шумо да фурӯхта метем. дар ҳамон комментария нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозима мо ҳамдора дар навори баъдна барои шумо пешниҳод мекунем. аз рӯи комментария фақат эълон аз сар мекунем, тамошо кунем беҳтарин мошино. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. Opel Astra F солаш 1997 сол, нархи 45000 дар ноҳияи Вахш. рақамаш барои тамос WhatsApp номерои дастӣ. мошин дар ноҳияи Вахш, ҳолаташ беҳад хубе мега, ҳечбегаи навромад, яъне ки солша гирифтан чокардан навкардан бачаҳои азиз. сӯзишвориш бензин газ, ҳолаташ хуб. мотор коробка ходовой созай, касе мехара бо ягон сум муомила мекунем. нархи 45000 сомонӣ. документаш фақат 2 моҳ ҳастай. касоне ки харидори конкрет мега бо ягон сум чахчақ мекунем. бадоре ки аз тиктоки инстаграм моро тамошо мекунен, ҳамин наворо пураш дар ютуб канал мондагӣ, дар он тамошо кунен. авиакасаи мо муроҷиат кард, авиакасаи мо ба ҳама минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои дигар давлатҳо билет кардан метавонем. муроҷиат ки ман ҳама билетҳоро барои шумо арзон дига авиакасот 10-15 та 20% скидка. агар ҳамин нархи ма биёви бордарҷон замза бо ма скидка мекунам. неки ба бовари замза авиакасаи мара дар экрана номром замза дархост ки ҳамаша ҷавоб метам. ма ханам ҷавоб тонетам, билетитонам мехарам. азон ма барои дастгирӣ мекардам. эълони дуюми имрӯза дӯстони азиз. боз як дона Opel Astra F солаш 1997, ҳолати беҳад хуб, краска радной, дарони мошин тоза, балонош 100%, касе мехара бо ягон сум муомила мекунем. мега ёфтем барои шумо дар душанбе бо нархи 33000 сомонӣ. ин хеле састаине бачаҳо, камай хеле мошинои хуб бо нархҳои арзон дар ҳамон канали Далер офисиал Саудо ТВ, Авто ТВ метавонем биёем бачаҳо азиз. фақат дастгирӣ кунен, лайкҳоро монен, меҳнатҳое ки мо мекунем бачаҳо азиз, шаб рӯз хона мекунем, меҳнат мекунем. як дона лайк чия моненеш поделиться кунем, иншоалло беҳтарин мешавад. касое ки меҳмон ҳастен, подписатсия кунем, подписатсия. дар душанбе бо нархи 33000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ, краска радной худаш, кузов универсални, дарони мошин тоза, мотор 1.6 литр. маълумоти муфассал тавассути телефонай рақамош мондагаи занг занед худтон маълумоташа гирем бачаҳо азиз. мегзарем ба мошини фурӯшии сеюм. бардорае ки моро тамошо мекунен, эҳтиром мекунен, мо дар лайк мемонен, дар комментариҳо мехоҳем ки мошинои хос шуморо монем. як бародарро дидем Opel Astra H хостан монем, солаш 2005 ёфтем дар клуб бо нархи 46000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, ҳолати мошин хубай, кузов универсалӣ, мотор 1.8 литр. мошин вагонай бачаҳо азиз, касе мехара пушаймон намешавад. коробка механика Opel Astra H солаш 2005 солай. навораи мо шумо да писанд боша бачаҳо азиз, ҳамин навораи маъқул боша шумо дагар дар ҳамон комментария нависем ба пеш беҳтарин навор мо да маъқулай ё маъқул нестай. иншоалло мо ягон камбудӣ боша агар дар навори баъдна ислоҳш мекунем бачаҳо азиз. ҳолати мошин хубай, таъриф кардан дарун берун тоза, краска радной, касе мехара бо муомила мекунем. дар рақамҳо занг занед, оиди маълумоти муфассал. мошини фурӯшии чорум бачаҳои азиз. Daewoo Nexi солаш 1995 дар душанбе бо нархи 11000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳолатша таъриф кардан хубай, сӯзишвориш бензин газ, камтарак масъалаи краскаяму руш вазъияш безештегай мегирӣ, як краска мекунӣ, ҳай кардан мегардӣ. рақамҳо барои тамос рӯи экрани шумо 808 10074 занг занед, худтон бо муомила кунед. дар душанбе бо нархи 11500 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, объем мотори 1.6 литр, пробегаш 1234 км мода ҳам хеле равон кардан. коробка механика
мошинча ҳама тарафа садай мега, як краска мега тамом, мотор зверай. беҳуда занг назанен. касоне ки харидори конкрет нестен, занг занен мега, иншоалло ягонasi муомила ҳам мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ бачаи азиз, боз як дона Daewoo Nexi соли 1995 равон кардан. дар ноҳияи Ёвон бо нархи 14000 сомонӣ, шӯриш гази холӣ, кузов седан, мотори 1.6 литр, пробеги 12345 километр, коробка механика. срочно мошини фурӯшие гуфтанд, тозаи камбудилиш надора. фақат мошина чикор мекунен, мегирен, ҳай кардан мегарден. ҳамон нафарое ки моро аз TikTok, Instagram тамошо мекунед бачаи азиз, ҳамин наворо пурра карда дар YouTube мондагай 10-12 мошин ҳар рӯза мемонем. тамошо кунед бачаҳо. рақамҳое ки дорем 931 07 9097 ин рақамҳои худмонай барои реклама қабул кардан. касоне ки хонаву замину дар квартира дорен ё ки мошина дорен барои фурӯш, мо дар муроҷиат ки иншоалло рекламаш мекунем бачаҳо азиз. дар канали YouTube, TikTok, Instagram реклама мекунем, шумо фурӯхта метавонед бачаҳо. мошина ҳолатш хуб аст, занг занед, худо маълумоташа гирем бо. мошини фурӯшии навбатӣ BMW 5 соли 2004 сол дар Хуҷанд бо нархи 95000 сомонӣ фурӯхта мешавад. состояниш просто тенҷива дай гуфтан, сундаркораи даруни мошин, полни салонаш кожаи, магнитофонаш хушрӯ мехона, ҳама тарафа қонуну қоида. коробкаш автоматикай, тозаи бадай мошин мега 95 та мегам, бо ягонasi муомила мекунем. зӯшори дизели холӣ, кузов седан, моториш 3 литр, коробка автоматика BMW. ҳуҷҷатош то охири сола ҳаст. як сола ҳуҷҷат, 4 балони 100%. ҳама тарафа мошина чанд қари ҳозир ма таъриф кунем бачаҳо. ҳамин хеле мода маълумот додан. чанд қари таъриф кунем, мисол ҳамун таърифта меарза. полни ҷавоб метем ба тамоми шароитҳои мошин, мақсад ки ягон ҷош вайрон нестай, задагӣ пусидагӣ нестай. 95 та мегирем мерай. пулои капота импортои бо ягонasi иншоалло арзон кунад, агар мегирин. арзон накунад, хай зависаи муомилаи худо мекунем бачаҳо. мошини фурӯшии навбатӣ як дона Daewoo Lacetti қабул кардем. соли 2005 сол дар Вахш бо нархи 28000 сомонӣ. состояниша хитон дар ҳамон экрани телефони компютеротон дестем бачаҳо азиз. ҳатто ҳамун дароша ҳуй карда мондан ки ҳамун нафарое ки мебина хушрӯ фаҳмада ҳамин состояниш чӣ хелай, краскаш чӣ хелай, ҳолати мошина аз рӯи ҳамун расмотон дестен чӣ хелай. хай бо занг зада рақамоша мемонем, хитон бо муомила кунен, оиди маълумотош пурсида бигирем бачаҳо. 28000 сомонӣ, сӯзиш бензин газ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробкаш автоматикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қабул дорад мега. ҳуҷҷатош тамом шидагиай гуфтан. алиш мешава, ягон варианти хуб мешава боша. агар мисол худо интихоб кунем вариантро мега, мо розием ба ҳамун вариантое ки шумо интихоб мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ бачаҳо азиз, Ford Monday. ҳамин мошина як ду мошин намонда будем бачаҳо. хостан ки мошинои хеле дига маркаҳорам кам кам монем. гуфтам ки аз рӯи комментария мо чӣ мекунем, мошин пешниҳод мекунем бачаҳо азиз. дар душанбе бо нархи 85000 сомонӣ. салон тоза, краска радной, даруни беруни мошин полни фасон кардаги хушрӯакай, 85 сомон. дар душанбе бо нархи 85 та, сӯзишвориш бензин газ, кузов хечбек, свети сияи хушрӯ, мотор 1.6 литр камрасход, пробегаш 295000 километр мода равон кардан. коробка механика, мошин беҳад тозай, 6 мошин мега овардагием ай Литва. беҳад ҳолати мошин хубай, задагӣ пусидагӣ надора. кондитсионериш ях, алиш мешава, варианта боша мега, худтон пешниҳод кунед. лайкора монен, чанд қари метавонед тамошо кунед далши. мошини фурӯшии навбатӣ Mercedes-Benz V124. аз рӯи комментария пешниҳод кардем. экран нигоҳ кунед, даруни мошин чӣ хел тозаи хушрӯай, зард кардагиай. хоб салонашам созай, вазъияти даруни мошин хулоса безеб нестай. дар душанбе бо нархи 32000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, моториш D, пробег 301000 километр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, занг занен мега. агар ки бовар накунед, усто қадбиен мошина мебинем мега.
ягон камдӣ надорад, маҳқултон мешавад. 100% мега гарантия метиҳем ки мошини шумода маҳқултон мешавад. гази евро 4 мотор сечка задагиай дар трасса ба газам ай 100 литр мисол кам мехӯрад мега. мисол хулоса ки дар 100 километр хоб 8-9 литр расход дора. любой савол боша мега ҷавоб медиҳем. мошини фурӯши навбатӣ бачаҳои азиз, Toyota Corolla солаш 2010 сол 108000 сомонӣ дар бохтари Қурғонтепа. рақамош барои тамос гирифтан дар рӯи экрани шумо. солаш 2010 сол, моториш 1.8 литр, коробка автоматика, вагонаи мошин срочна, сум дар кора, беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, ҳамин навбарои мора имкон боша агар паҳн кунен, ҳамин история имо ватсап дамонен. агар ки шумо нахарен, ҳастан нафарое ки мошинхари конкретне ҳамин навбарои мо чӣ шава бохабар шава. ҳамин акои ки мо дар равон мекунанд, илтимос мекунанд ки мошина бояд срочна фурӯшем, мисол зуршон омагиай, шумо агар харида натонен, ҳамун лайкотона монен, навор автоматик паҳн меша бачаҳо. чанд қа метавонен комментарияи беҳтаре кунед. иншоалло ҳар як одам 2 та 3 та комментария кунад, автоматик навор паҳн мешавад. коробка автоматика, ҳолати мошин хуб гуфтам. мошини фурӯши навбатӣ бачаҳои азиз, Opel Vectra B солаш 1999 дар Хуҷанд бо нархи 47000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хай рақамош мемонем барои гап задан. худтон занг занед. сӯзиш бензин газ, кузов седан, моториш 1.6 литр, коробка механика, техаси моториш то 11.05.2024 ҳастай. мотор 100%, ходовой 100%. мошин задагӣ нестай, салонаш тозай, ҳама тарафа химчистка агия мега. беҳуда занг назанед. мисол касоне ки харидори конкретни ҳастед мега, ҳама одамо занг занед, иншоалло вагонсо муомила мекунем. хоб бо чӣ равон кардам мода? хай ҳамин қа маълумот додан, маълумоти муфассал метавонед тавассути телефон худтон гирен. дар рӯи экранатон мошин нав дестем бачаҳои азиз, дар ин ҳамҷа беҳтарин мошинай канали нави моай. боқӣ дар амони худо бошед то навбарои баъдна. худованд ҳаматон нигоҳон бошад. моро фуромӯш накунед, лайкҳо рамонем. баъд